зан беҳтарин мӯъҷизаест, ки покизагиву зебоӣ, иффату муҳаббат ва наслу саодат аз ӯ ба вуҷуд меояд. аз ин хотир гуфтаанд, ки саодати зиндагӣ дар калимаи зан наҳуфта аст. муқаддамтарин ва муқаддастарин вазифаи зан, ки модар будан аст, ҳанӯз меҳри Нисо Рустамоваро пешаи момодоягӣ маром гашт, то эҳсоси гарми ҳар модарро бо чашми худ бубинад, маслиҳатгару кӯмакрасон бошад ва донандаи хуби ин самти тиб гардад. ҳоли кӯдак будам, намедонам, мумкин аз рафтори ман бошад, намедонам аз гуфторам бошад. Падару модарам ҳамеша мегуфтанд, ки ҳамин духтарам духтур мешавад. барои ҳамин меҳри духтурӣ дили ман ба мондагӣ буд, асlan гапи падару модарам. ғайр аз ин, вақте ки аллакай калон шудам ва аллакай мехостам, ки кадом касбро интихоб намоям, ман бисёр китоб мехондем, маҷалла мехондем, газет мехондем ва аз ҳамаҳо бисёр дар бораи духтурон чӣ хел ва ёрӣ мерасонанд ба касалҳо, ҳаминро мехондем ва ҳамин меҳри духтурӣ мондагӣ буд дар дили ман. барои ҳамин ман ин касбро интихоб кардам. агар модарон бо рисолати пурзаҳмати наслофарӣ гаҳвораву оламро бо ҳам пайваста бо сиришту замири пок барои ҳастии фарзанд, ободии хонадон ва осоиши ҷомеа талош менамоянд, момодояҳои асил чун модари модарон, мактаби бузурги саодат офарии зани ҳар хонадон мегарданд. 17 солбоз аз рӯзе ки фарзанди якумам таваллуд кардам, аз ҳамон вақт то ин дам ки фарзанди панҷумамро таваллуд кардам, то ҳамин дам фақат бо кӯмаки муаллима будем, бо маслиҳатҳои он кас дар куҷое ки набошад, дар беморхона, дар таваллудхона, фақат бо маслиҳатҳои муаллима ниёз доштем ва дар ҳамонҷо кӯмаки муаллимаро дар ҳамонҷо медидам. суханҳои нек доранд, лафзи ширин доранд. барои бемор аз тарафи момадоя, аз тарафи табиб чӣ лозим? ба фикри ман ки фақат сухани нек. вақте ки дар таваллудхона хоб мекунӣ, муҳтоҷ аст ки як кас пешат биёяду гапи нек гап занад, гапи хуб гап занад, умед бубахшад. занг зада меистанд, мепурсанд ки ман чӣ тавр ҳастам, чӣ тавр ҳозир чизи ман гузашта истодааст. яъне ки тамоми фарзандоне ки бо кӯмаки муаллима ба дунё меоянд, муаллима боз аз ҳолу аҳволи онҳо пурсида меистанд. бале меҳр доранд. аз ин сабаб, ба ҳамин сабаб шуда ду фарзанди аввалин ман духтар ки мебошанд, ҳар дуашонам ҳамин соҳаи тибро интихоб карданд. мехоҳанд духтур шаванд. бале, мехоҳанд духтур шаванд. бо маслиҳатҳои хуб, бо нигоҳубини хуб онҳоро ба табибшавӣ водор намуданд. ман хеле ифтихор мекунам ки фарзандони ман касби муаллимаро интихоб карданд. беш аз 40 сол аст ки модарон рӯидастони меҳрофари ин зани покдилу фариштахо тифл ба дунё меоваранд. ӯ ҳар омадаро бо чеҳраи кушод ва лафзи ширин пешвоз мегирад. аз бас ки шумо 5 сол гузашту ин ҳомиладориро ба нақша гирифтед, ин бисёр нағз аст, бисёр беҳтар аст, барои ин ки агар зан солим бошад ва тифли солимро ба дунё мебиёрад. ва аз бас ки шумо мана вақташ ба ҳозир омадед, 12 ҳафта ба омадед, якум скрининг гузаштед, ҳозир скрининги дуюма гузашта истодаед, сари вақт мебиёед ва анализои вақташро меспоред. ман фикр мекунам ки насиб бошад шумо кӯдаки
солим таваллуд мекунед. донишу маҳорат накуному соҳиб эҳтиромаш гардонид. дар баробари бевосита фаъолияти тӯлониву пурсамар илманд ба мушкилоту шикояти сангини занон таваҷҷӯҳ карда тадбир ҷуст. дар вақти донишҷӯе будагӣ мо дар ҳар як донишгоҳ маҳфилҳо буданд ки маҳфилҳои илмӣ ва ман ҳам ба ҳамин маҳфили илмӣ дохил шудаму бисёртар ҳамин мехостам ки бо корҳои илмӣ машғул шавам. ҳамин меҳри корҳои илмиро бурдан аз ҳамон вақти донишҷӯӣ ба ман мондааст. камхунӣ дар байни занони қобили таваллуд ва дар байни ҳомиладорон бисёр буд, фоизи баланд дошт. мо мехостем ки сабаби ҳамон камхуниро фаҳмем ки аз чӣ сабаб ин пайдо мешавад ва барои ҳамин кори илмии номзадии ман ба ҳамин бахшида шудагӣ буд ва чӣ хел карда пеши роҳи ҳамин камхуниро гирифтан дар кор. ҳаминро мо кор карда баромадам ва ҳимоя намудам. кори доктории ман ба вайроншавии пролактинӣ дар организми занони ҳам ҳомила ва ҳам занони қобили таваллуд дар вақте ки онҳо ҳомиладор нестанд ба ҳам бахшида шудагӣ буд ки ин гиперпролактинемия ё ин ки гипопролактинемия ки дар организми занон ҳаст ба ҳар хел касалиҳо оварда мерасонад, ба безурётӣ, пайдо шудани безурётӣ ё ин ки барои вайроншавии ҳомиладорӣ исқоти ҷанин оварда мерасонад ё пеш аз муҳлат таваллуд мешавад. барои ҳамин мо аввал ҳаминро дар организм чӣ хел пайдо мешавад ҳамин касалӣ ва чӣ хел ҳамонро пешгирӣ кардан дар кор ва занҳоро чӣ хел барои таваллуд кардан тайёр кардан дар кор ки ҳамин патологияро табобат мекунем ва занҳо дар сари вақт таваллуд мекунанд, ҳомиладор мешаванд, сари вақт таваллуд мекунанд. меҳринисо Сангинова Рустамова аз рӯзҳои аввали таъсисёбии Академияи илмҳои тиб ҳамчун мудири шуъба ба кор қабул карда шуда буданд, чунки он кас дар соҳаи илм бениҳоят таҷрибаи калон доштанд. то инҷо омаданашон корҳои илмӣ зиёд адо кардагӣ ҳастанд. он кас духтури момодоя мебошанд, аспирантҳои зиёд доранд, ҳар сол аспирантҳои он кас ҳимоя менамояд ва самти асосие ки он кас дар ҷумҳурӣ коркард мекунаду ин гурӯҳи беморонро табобату ташхису табобат мекунад, ин безурётӣ мебошад. безурётӣ дар байни наврасон бисёр гӯем ки мавзӯи муҳим аст, мавзӯи рӯз ҳаст. шумо медонед ки аз рӯи ин беморӣ чӣ қадар гӯем ки оилаҳои нав пароканда мешаванд. бинобар ин бо назардошти аҳамияти оммавии ин масъала худи меҳринисо Сангинова ҳамчун олими шинохтаи соҳаи момодоягӣ бо ин мавзӯи хеле муҳим машғул ҳастанд. нақши ӯ ҳамчун роҳбари илмӣ дар тарбияи мутахассисони ҷавон хеле назаррас буда шогирдони зиёдеро ки имрӯз мероси гаронбаҳои ӯро дар хидмати мардум истифода мекунанд тарбия намудааст. ман устода меҳрисо Сангинованро аз соли 1999 инҷониб мешиносам. он кас шахси пуртаҷриба, кордон, масъулиятшинос мебошанд. ман дар таҳти роҳбарӣ он кас мавзӯи рисолаи номзадии худамро хусусиятҳои клиника морфологии занони ҳомиладорони аз инкишоф бозмонда бо сабабҳои гормоналӣ ва сироятӣ бо мувофиқат ҳимоя намудам. гарчанде ки айни ҳол меҳрисо Сангинова дар Академияи илмҳои тибби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамоянд, мо бо он кас ҳамкории зич дорем. доим дар масъалаҳои муфиди тиббию шахсӣ ба он кас муроҷиат менамоем.
айни ҳол дар пажӯҳишгоҳи мо дар ҳама шурӯъҳое ки дар назди пажӯҳишгоҳи мо фаъолият менамояд он кас аъзо мебошанд. таҳти роҳбарии Мирзо Сангина як докторанд аз пажӯҳишгоҳи мо 5 аспирант корҳои илмии тадқиқотии худашонро пеш бурда истодаанд. Он кас бисёр аз рӯи худ кор мекунанд, заҳмати ақлонӣ бисёр мекашанд, бисёр мутолиа мекунанд адабиётҳои илмии тиббиро. барои дар сатҳи баланд расондани кӯмаки тиббӣ ба модарону кӯдакони миллати мо ҳангоми пайдо шудани бисёр масъалаҳое ки дар табобати беморон, дар пешбурди беморон ба ман лозим меояд, ман ба он кас муроҷиат мекунам. ба маслиҳати вайо ман эҳтиёҷ дорам. ман худамро чунин хурсанд ҳисоб мекунам, ҳаминчун шахси бузург дар назди ман доимо ҳастанд, кӯмаки худашонро ба ман дариқ намедоранд. воқеан Мирзо Сангина шахси хело ҳам барҷаста ҳастанд, ҳам аз ҷиҳати гӯем ки илмӣ, ҳам аз ҷиҳати масалан инсонпарварӣ ва омода намудани шогирдон. дар шахсияти Мирзо Сангина ман ҳам як олими барҷаста, ҳам як зани меҳрубон ки дар ҳама масалан ҷараёнҳои зиндагӣ, ҳам дар илм бошад, хо дар фаъолият бошад, хо дар самти ман ҳаёти шахсӣ бошад, бисёр дастгириҳо яъне гирифтагӣ ҳастам ва ман аз он кас хело ҳам мамнун ҳастам ва гуфтанӣ ҳастам ки ман Мирзо Сангина метавонам дар оянда низ барои ҷомеаи Тоҷикистон дар беҳтар намудани солимии аҳолӣ ва махсусан солимии занон саҳми худро гузорам. солҳост ки ин мутахассиси соҳибтаҷриба иллатҳои фавти модару кӯдаконро дар умқи илм таҳқиқ карда оид ба пешгирии он тадбирҳо меҷӯяду маслиҳатҳо медиҳад. 5-6 соли охир ҳозир корҳои илмие ки мо мебарем, шогирдои ман аспиранту докторанту кор карда истоданд. онҳо ин кори ман ба синдроми метаболикӣ дар организми занон кор карда истодаем. ин бисёр мавзӯи мубрам аст ва дар байни занон бисёр вомехӯрад. барои ҳамин мо бояд ки фаҳмем ки сабабаш чӣ, барои чӣ ин синдром дар организми зан ба вуҷуд меояд ва чӣ хел карда ҳамин синдромро мо табобат кунем, пешгирӣ намоем ки занони мо ҳамашон солим бошанд, барои ин ки вай зарар мерасонад ба организм, ба фарбигӣ оварда мерасонад, ба касалиҳои органҳои ҷинсӣ оварда мерасонад, ба безюрётӣ, ба фарзанд бачапартоӣ ё исқоти ҳам оварда мерасонад. ғайр аз ин ба дигар касалиҳое ҳам оварда мерасонад, ба касалиҳои узвҳои ҳазм, ба касалиҳои алахусус ба касалии дил оварда мерасонад. барои ҳамин ин синдром албатта онро муайян кардан лозим ва онро саривақт коррекция кардан дар кор. барои чӣ? барои ин ки ин метаболический синдром ин ҳамчун касалӣ ҳисоб намешавад, ин заминаи бемориҳо мебошад. барои ҳамин агар мо ҳамонро сари вақт муайян намоем, он гоҳ мо метавонем пеши касалиҳои безурётӣ, касалиҳои дилро гирифта метавонем. ҳозир бо мана солҳои охир ҳамин синдроми метаболикӣ метавонад сабаби касалиҳои онкология ҳам гардад. барои ҳамин агар мо тавонем ки ҳаминро сари вақт ташхис намоем, он гоҳ мо метавонем пеши роҳи ҳатто касалиҳои онкологиро ҳам гирем. имрӯз бо шарофати истиқлолият ман дар давоми беш аз 26 сол ман ба чашми худ дидам чӣ хел занҳо на танҳо бо мардҳо баробар шуданд, балки баъзи онҳо низ аз баъзи мардҳо ҳам пеш рафтанд дар соҳаи илми тиб, дар академияи илмҳои тибби Тоҷикистон. фақат дар даври истиқлолият
якчанд занҳо узви вобаста узви пайвастаи академияи илмҳои тиб ва академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла ин академик додхай ва мунаввара файзуллаевна, шукурова сурайё мақсудовна, ҳасанова муборак ҳасановна ва инак ҳамроҳи мо мана меҳринисо сангинова фаъолият мекунанд ки он кас низ узви академияи мо мебошанд. бинобар ҳамин имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем ки занҳо на он ки фақат фарзанд тарбия мекунанду пухтупаз мекунанду хонаҳоимонро нигоҳ мекунанд, балки дар корҳои илмӣ низ хело пеш рафтанд ва илми тоҷикро дастгирӣ мекунанд. бузурге фармудааст: вақте ки мо писарро тарбияи дуруст мекунем, пас мо як мардро ба камол мерасонем. вале ҳангоме мо як духтарро бо тарбияи дуруст ва бо ахлоқи накобавоя мерасонем, пас мо ҷомеаро ба роҳи дуруст раҳнамоӣ кардаем. модари тоҷик бо тарбияи дурусти духтар саҳафоти таърихи ин миллати кӯҳантамаддунро асрҳост ки мунаввару ғановатманд нигаҳ медорад. дар он оилае ки меҳринисо ба дунё омадааст, зебунисо рустамова, камонзани маъруфи тоҷик низ ба воя расидааст. зебунисо бо варзиш ному нуфузи духтари тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ карда, меҳринисо ба модару кӯдакони ин миллат аз саргаҳи солимӣ меҳрафзоӣ мекунад. ман бо он муваффақиятҳое ки хоҳарам зебунисо доранд бисёр фахр мекунам ки як тоҷик духтар дар тамоми ҷаҳон номи тоҷиконро баланд бардоштанд. аз ҳам чемпиони ҷаҳон буданд, ҳам чандин карата чемпиони шӯравӣ, ҳам чемпиони тоҷикистон шуданд, дар олимпиада иштирок карда ҷои аввалиро гирифтанд. албатта ин ҳамаш осон ба даст намебиёд. ин бисёр меҳнат кардан дар кор ва дар оилаи мо рости гап ҳамин меҳнатдӯстиро мо аз падару модарам ёд гирифтем. алҳол зебунисо рустамова аз амрико дар бораи меҳринисо рустамова якчанд гуфтанӣ доранд. меҳринисо фарзанди меҳрубон, хоҳари дилбанд, модари мушфиқ, бибии азиз мебошад. устозе мебошад ки шогирдони худро ба қуллаҳои баланди илм мебарад ва ҳисси ватандӯстӣ дорад. ҳамеша асарҳои илмии нав ба нав эҷод менамояд. ва гуфтанӣ ҳастам ки меҳринисо на танҳо олим, балки ганҷинаи асосияш ин бо дастҳои маҳинаш занро модар мекунад. меҳринисо бонуи наврӯзӣ ҳаст, чунки дар рӯзҳои наврӯзӣ ба дунё омадааст ва илоҳо ҳамеша монанди баҳор ҷавон бошад, сарбаланду сарсабз бошад ва ҳамеша барои давлати тоҷикистон бо асарҳои илмии худ, бо хизматҳои худ боз ҳам зиёдтар ҳиссагузор гардад. аз ин қабил занону модарони соҳибмаърифату шинохта наслҳо мудом илҳом мегиранд. ҳукумати тоҷикистон ки ғамхори ба занонро бахши муҳими сиёсати иҷтимоии худ қарор додааст, духтарону занон дар таҳсилу касби ихтисос ба орзуҳои худ яқин мерасанду ормонҳои ниёзмандонашонро баҳри саодати ин миллат бароварда мекунанд. سنی باغ و گلشنی من بوی مادر